салом алейкум бародаро, ин канали чӣ гап мебошад ва номи ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео ман барои шумо як сайти пулкоркунӣ нишон медиҳем ки через профилҳои вконтактон шумо метавонед дар ин сайт хеле суми хуб кор кунед. Хоб, тайёр бошен, рафтем. Бо ссилкае ки ман дар таги видео мемонам шумо медароед дар инҷа бошад регистратсия мекунед. Дар инҷа вконтакти худтон вибрат мекунед. Агар шумо регистратсия накардагӣ бошед, логин пароли вконтактона мезанед ва рост ба анами сайт мебинед. Дар инҷа бошад бисёри заданиҳо ҳастаи шумо заданиҳои иҷро мекунед. Заданиҳо хеле осонай. Мисол мегирем, дар ягон группа подписатсия мекунед ё ки добавить в друзья мекунед ё лайк мемонед. Ба монанди ҳамин бисёр заданиҳо ҳастаи. Хоб, якумаш бошад подписатсия в группу мекунем ва баъди подписатсия кардан подтвердит интихоб мекунем. дар шоти моҳон пул мегузарад. Хоб, дар инҷа бошад инам группа будай вступит в группа мекунем ва назад мебуроем. Подтвердит интихоб мекунем. ва ҳамин хел давом метиҳем ба гурӯҳҳо ва ҳамин хел давом метиҳем заданиҳое иҷро кардан. Хоб, ҳозир ман ҳамаи заданиҳое иҷро кардам. далши видеое бо давом метиҳем. бародаро, мо ҳамаи заданиҳое буд кардем. Акнун боша ман ба шумо тарзи пулгирия нишон медиҳам. хоб, барои ин пополнение интихоб мекунед. дар инҷа бошад ба шумо кадом система лозим аст, ҳамуна интихоб мекунед. хоб, дар ман киви кошелок ҳастай, ман киви кошелока интихоб мекунам. баъде ки киви кошелок интихоб карден, дар инҷа номерои телефонтона менависед. хоб, бе плюс 7 худаш навистагай, толка номерои киви кошелоктона менависед. Тамом. хоб, баъде ки номерои киви кошелоктона навистен, инҷа подтвердит интихоб мекунед. ва дар инҷа чӣ хеле ки мебинед, закази моро қабул кардан ва дар мобайни 1-2 рӯз суми заказ кардаги моро мегузаронанд. хоб, ҳозир ман видеоя стоп мекунам. кай сум гузашт, бо видеоя давом метиҳем. ва чӣ хеле ки мебинем бародаро, шоте ки дар мо ваъда кардаги буданд гузарондагиянд 51 рубл. мана чӣ хеле ки мебинем. ва метавонед шумо ҳам хел дар ин сайт пул кор кунед. ягон хел фиреб намекунад ин сайт. метавонед сум кор кунед ва сума дар киви кошелокотон гиред. боқи ҳама каса дар паноҳи худо бошен. фаромӯш накунед подписка, лайк, поделиться кардана. то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошен. хайр, то боздид.